салом алейкум, бародарон ва хоҳарони азиз. хуш омадед ба канали Олмонии сода. Инак имрӯз мехостем дар бораи тасрифи феъл дар забони олмонӣ бо шумо каме суҳбат кунем. Бояд гуфт ки феълҳои тасрифшаванда ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд дар забони олмонӣ: феълҳои заиф тасрифшаванда ва феълҳои қавӣ тасрифшаванда. Яъне имрӯз мо менигарем ба феълҳои заиф тасрифшаванда. Аслан барои тасриф кардани феъл дар ҷонишинҳо мо бояд як чиро дарк кунем. феъли забони олмонӣ аксарияташ бо пасванди «н» меанҷомад, яъне аз реша иборат аст ва пасванд. Барои тасриф кардани он, яъне феъл, мо бояд решаро аз пасванд ҷудо намоем. Яъне менигарем ба ин феълҳо махен кардан, шрайбен навиштан ё комен омадан. Яъне бо сурх мо пасвандҳоро ба шумо қайд кардем. Яъне барои тасриф кардан ин пасвандҳоро бояд иваз кунем ва ҳар як ҷонишини соҳибӣ дорои пасванди худ мебошад. Ба монанди «их» пасвандаш «э» аст, «ду» пасванди «ст» қабул мекунад ва «р» бошад бо «зс» пасванди «т» қабул мекунад. «Вир» пасванди «н» қабул мекунад, «ия» пасванди «т» қабул мекунад ва «зизи» пасванди «н» қабул мекунад. Яъне пасвандҳои шакли мастарии феълро гирифта, пасвандҳои ҳамин ҷонишинҳоро ба ӯ мемонем ва тасриф мекунем. Мисол: «их» менигарем пасванди «э» бояд ба худ дошта бошад. «их» яъне «их komme» ман меоям. «Ich komme aus Таҷикистон» ман аз Тоҷикистонам. Ё «ду» ба «ду» менигарем пасванди «ст» дорад. Яъне пасванди «н»ро партофта пасванди «ст»-ро илова мекунем. «Ду machst deine Hausaufgabe» ту вазифаи хонагиатро иҷро менамоӣ. Ё ин ки «er» ё «зи» ё «es» ки бо худ пасванди «т» мегиранд, «schreibt den Brief» ӯ нома менависад. Ё ин ки «wir» мо бояд пасванди «н» гирад. «Wir machen Ausbildung» мо Ausbildung мекунем. «Ihr» пасванди «т» ба худ қабул мекунад. «Ihr kommt aus Brasilien» шумо аз Бразилия мебошед. Ё ин ки «Sie schreiben den Text» шумо матн менависед. Инчунин аксарияти феълҳое ки решаашон бо «д», «т», «н», «м» ба анҷом мерасанд, барои бандакҳои «ст» ё «т» садоноки «э» низ илова карда мешавад. Яъне ин кадом ҷонишинҳо ҳастанд? Ҷонишини шахси танҳои дуюм ва сеюм, яъне «ду» ва «р»-зи-с, ё ин ки шумораи ҷамъи шумо, яъне шумораи ҷамъи дуюмаш «ир». Яъне инҳо ба худ одатан пасванди «ст» ё «т» қабул мекарданд. Яъне феълҳое ки бо ин садонокҳо решаашон бо ин садонокҳои «д», «т», «н» анҷом меёбад, яъне бар худ пеш аз бандакҳои «ст» ё «т» як «э» дигар илова карда мешавад. Ба монанди «ду findest» ё «ду arbeitest», «er findet», «er arbeitet». умедворам дарси имрӯза ба шумо каме ҳам бошад ёрдам кард. Хонободу сарбаланд бошед. Чус!